як чанд рӯз пеш дар сарҳади тоҷикистон задухурд шудагиай карочи ҳами қочуқбарону нами душманои миллати худмон ки аю параи дарёи тоҷикистон байни тоҷикистону афғонистон ҳузур доранд амалиёти террористӣ карданд, ҳуҷум карданд ки ҳеҷ яйдашон наёмад. дар он ҳуҷуми ҳаромии касратҳои палидо якчанд шаҳрвандои тоҷикистон офитсерҳои худмон ҷон бохтанд. онҳо иншоалло шаҳид ҳастанд, аллоҳ ҷошона ҷаннати мағфират гардонад. ман чӣ гуфтанем ба ҳами тамоми кулли бачаҳои мардуми ҳами сарзамини тоҷик, фарқ надорад то тоҷики, узбеки, лаққаи, қалиғи, кадда миллати бошӣ набошӣ дар тоҷикистонӣ, то тоҷики мои, то бародари мои. ин ҳаромзодое ки ай параи сарҳад тарафи мо мақсад мушак мезананд, хеле ҷони ҳар як фарзанди миллат акиб ба фикри худшон ба осонӣ мегиранд. ин як гаптон мегӯм, мо ягом чӣ фуромӯш шудагӣ нест. пешво маънеш лидер мешавад. ҳамин лидери мо агар як сухан бикна, ай мовори мардбачаҳои тоҷики дар хуни шумо қочуқбарон, дар хуни шумо душманои миллат ташнаем. мо иншоалло тайёрем ки бием ҳамин шуморо ку. ман як гаптон мегӯм, мардум ҳеҷ натарсен. ҳамин ку бидонем ки беғарз аз тоҷикистон моро дар ягом ҷо ягом одам чашми хиш наметаҳад. ин ватани худмонай. дар куҷое боше набошед ҳамин аз таву чашм мо дар ҳамин тоҷикистон ором хованд. ин ҳамааш благодаря кияй? нав сиёсати давлати боло, благодаря одамое ки дар қушунои сарҳадӣ 24 соат рақе ведоранд, сарҳада нигоҳ доранд ки мо ором хоб кунем. фаҳмидестен? дар ҳаққи бачаҳои мурдагӣ шаҳидои миллати худмон дуо кунем. мо як миллате ҳастем ки моро солҳо асрҳо хостан аз байн баранд, натонистанд бурда. ин наметонанд бурда. фаҳмидестен? ин ай хуни мода наву хуни ай Салмони Форс ҳар кардагӣ, то наву коваву наву то хуни Рустами Достон ҳама ҳастай. мо аз ҳичи наметарсем. муроҷиат ба ҳамаи кулли ҷавоно, бачаҳо барои хизмат ёд бигирем. ба худо қасам ҳамин яроқ аслиҳара истифода бурдан шавад. ба номи худо қасам ҳамин мо ку ҳамин да як ҷои ёзи зиндагӣ мекунем ки гирди мо да ягон дӯст нестай ба мора. бидонен ира. дӯсти мо фақат ҳамин давлати худмонай. ҳамин Изроил майда кай дар гирдаш ҳама арабай. медонад ки ҳамин гирдаш ҳама душманай. хеле ку ҳама як ранги муштанд. фаҳмидестен? агар ва ё ранги мушт намебуданд, давно аз байн мерафтанд. фаҳмидестен? мо бояд ранги як мушт бишем. натарсен аз ҳичи. кадамет ки метарси ай хизмати падар модар, инами занг бизаву чата бигӯ ча шири тира ман ҳаром донистам ба худам. ту мара дар он сарзамине ки шир додӣ, ман нами туф кардам дар болои шират. фаҳмиден? биен бирен хизмат, сарҳадора ба қувват кунен. дилам гарени сӯхтак. чӣ ву фарзанд надоштанд, кӯдак надоштанд, атаву ча надоштанд. ваё барои чӣ ҷон бухтанд? барои ҳимояи кӣ? барои ҳимояи мат ки маро ӯзи тамошо кардести? ва ё шаҳид шудан дар раҳи чӣ? ки дар раҳи ки атавочаи мо хишру хоб кунанд. фаҳмидесен? мардум бедор шен. мо бидонед беғарз аз ҳамин якдигар ҳеҷ кас надорем.